имрӯз бо рақобати дастаҳои хатлон хуҷанд ва эсхата клуби марказӣ варзиш артиш даври дуюми чемпионати мамлакат миёни дастаҳои лигаи олӣ оғоз шуд. Аз натиҷаи бозиҳои мазкур ҳамкорони мо гузориш медиҳанд. дар варзишгоҳи пахтакори шаҳри Бохтар дастаҳои хатлон ва хуҷанд дар доираи бозиҳои даври дуюми чемпионати Тоҷикистон миёни дастаҳои лигаи олӣ бо ҳам рақобат карданд. ҳисоби вохӯриро дар дақиқаи 14-ум Нуриддин Ҳамроқулов боз намуд. бо ҳамин як гол қисмати якумин бозӣ ба анҷом расид. дар нимаи дуюми дидор Артем Сердюк натиҷаро баробар кард. ҳамин тавр рақобат бо ҳисоби мусовии 1-1 хотима ёфт. ҳамзамон дар доираи даври мазкур дастаи клуби марказии варзиш артиш дар варзишгоҳи марказии шаҳри Ҳисор бошгоҳи эсхатаи хуҷандро пазируфт. дар ин рақобат футболбозони эсхата маҳорати баланд нишон дода аз аввал ташаббусро ба даст гирифтанд. дар лаҳзаҳои аввали бозӣ Шаҳзод Абдураҳимов голи якумро воридӣ дарвозаи артишиҳо гардонд. дар дақиқаи 25-ум Акобир Тураев бартарии тимашро дучанд сохт. бо ҳисоби 2-0 дастаҳо ба танаффус баромаданд. дар қисмати дуюми дидор Акобир Тураев боз дарвозаи клуби марказии варзиш артишро рах накарда ба номаш дубл сабт сохт. ҳамзамон сеюмин голи худро дар мавсим ба қайд гирифт. дар дақиқаҳои иловагии нерӯсанҷӣ бинобар қоидаси тезии футболбози меҳмонон довар ба дарвозаашон пеналти таъин намуд ки онро Шервони Мабадшоев бо муваффақият воридӣ дарвоза намуд. рақобат бо ҳисоби 3-1 ба суди дастаи эсхата ба анҷом расид.